сокинони Тоҷикистон дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар бораи якбора поин рафтани сифати интернет ва алоқаи мобилӣ дар кишвар навишта, аз мақомот талаб намуданд, ки барои ҳалли ин мушкилӣ чора биандешанд. Чӣ тавре ки Азия Плюс менависад, дар хадамоти алоқа ин мушкилиро ба бунёди биноҳои баландошёна ва камбудии нерӯи барқ дар кишвар рабт дорад гӯён изҳор доштанд. сифати алоқа ва интернет тавре гуфтам каме бадтар шуд. Шикоятҳо зиёданд. онҳо аз тамоми ноҳияҳои ҷумҳурӣ меоянд. Ба ин омилҳои зиёд таъсир мерасонанд: норасоии нерӯи барқ, норасоии генераторҳои дизелӣ ва гайра, гуфт Илҳом Атоев, муовини раиси хадамоти алоқаи Тоҷикистон рӯзи душанбе дар нишасти матбуотии раёсати худ. Қобили зикр аст, ки дар рейтинги навшудаи Speedtest Global Index Тоҷикистон аз рӯи суръати интернети мобилӣ дар байни 138 кишвари ҷаҳон дар ҷойи 135-ум қарор дорад. суръати зеркашии интернети мобилӣ дар Тоҷикистон 757 мегабит сония ва боргирӣ 407 мегабит сония нишон дода шудааст. дар поён аз Тоҷикистон дар раддабандӣ аз рӯи суръати интернети мобилӣ Венесуэла, Фаластин ва Афғонистон ҷойгир шудаанд. Тоҷикистон аз рӯи суръати интернети фарохмаҷроии собит, яъне интернети симӣ, дар як моҳ аз зинаи 117-ум ба 120-ум поин рафт. суръати миёнаи зеркашии интернети симӣ дар ҷумҳурӣ 16,63 мегабит сония ва зеркашии 14,75 мегабит сония нишон дода шудааст. баҳри пешгирии истифодаи интернет бо мақсадҳои террористӣ ва экстремистӣ ёдрас мекунем, ки режими Тоҷикистон чанд сол боз сиёсати ҳадафмандонаи бадтар ва боло бурдани қимати интернети мобилиро пеш мебарад, ки ин ба манзури заиф кардани нуфузи манобеи иттилоотии мустақил ва мухолифин барои пӯшиши матолиби рӯйдодҳои кишвар сурат мегирад. зиёда аз 2 симкорт аз тамоми ширкатҳои